салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Бо омадан ба Барселона Хави нишон дод ки омодаи даъвати калон буда мубориза бурданро дӯст медорад. Ӯ худро ҳамчун мутахассисе нишон дод ки тактикаи нав ба кор бурда метавонад ва утоқи либоси вазкуниро идора мекунад. Муносибати ӯ ҳамеша бо рӯбарият оромона буд ва қарори онҳоро ҳамеша дастгирӣ мекард. Мушкилиҳо дар хатти дифоъ буд ва Хави ба мо таланти навро бо номи Пау Кубарси ошно сохт. Гӯё ӯ дар сатҳи баланд таҷрибаи калон дораду устувор бозӣ мекунад. Мушкилӣ дар ҳамла пайдо шуд. Ситораи дигар Ямалро рӯи майдон оварду хато накард. Нимҳимоятгари босифат, пас инҷо Кристенсенро мисол овардан мумкин аст. Албатта бо вуҷуди ихтирокориҳои Хави мушкилот боқӣ мемонад. Мо боро шоҳид шудем ки дар вақти бозиҳо Хави ё корти зард ё корти сурх гирифта аз зонаи техникии даста берун карда мешуд. Ин ҳам аз хуни каталонӣ доштани ӯ дарак медиҳад. Ҳарчанд худи ӯ ҳамеша такрор мекунад ки дар даста сабр ва хунсардӣ бояд бошад. Оқибат Хави худаш пас аз Араухо дар бозиҳои муҳим тарки майдон мекард. Ба ҳар ҳол нигоҳ доштани Хави барои даста нисбат ба дигар вариантҳо фоидаовар гашт, чун фикр намекунам ки агар Флик ба Барса меомад, дар ҳамин ҳолатҳо беҳбудие дидан намешуд. Аз тарафи дигар директори варзишии Барса Деку ки борҳо норӯзигиҳо бо Хави дошт, ӯро кандидати мувофиқ ҳамчун сармураббии даста намешуморад. Ҳайрон намешавем агар овозаҳои гусели Хави чанд рӯз пеш бо саҳми Деку баромада бошад. Ба иттилои Мундо Депортива, Деку ва қисме аз роҳбарияти даста бовар доранд ки Луис Энрике бо ПСЖ тамдиди ҳамкорӣ намекунаду соли 2025 тарки бошгоҳ хоҳад кард. Деку бошад мехоҳад ки маҳз ӯро ба даста баргардонад. Энрике албатта сармураббии хуб аст ва бо Барса требл карда буд, аммо он вақт Месси, Суарес ва Неймар ҳам дар ҳайат буданд. Бо ҳайати имрӯза он хушҳолиҳоро орзу кардан нашояд. Энрике бо омаданаш метавонад трансферҳои бузург талаб кунад ва оё Барса ба ин тарафи кор ҳам омода аст ё ин ки не? Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Яке аз ҳадафҳои асосии Барселона барои тобистон тақвияти нимҳимоя боқӣ мемонад. Хави борҳост ки хостори Бернардо Силва шудааст ки тобистон нархаш 50 миллион евро мешавад. Деку ва Жуан Лапорта бошанд ақидаи худро доранд ва Силваро гаронарзиш мешуморанд. Додо Фичахес менависад ки дар ин бобат миёни Хави ва роҳбарият борҳост ки баҳсҳо сар задааст. Деку аслан ҳадаф дорад ки ҳамлагари Лейпциг Дани Олмо ва вингери Атлетик Нико Уильямсро харидорӣ кунад. Шартномаи Уильямс ҳам 50 миллион евро арзиш дорад ва Олмо ҳатто арзонтар ба даст меояд. Бале, барои ҳардуи онҳо сарфи пул кам мешавад, вале Бернардо аз дуи онҳо дида таҷрибаи калонтар дорад. Ӯ ба камӣ боз 5 соли дигар дар сатҳи баланд баромад карда метавонад. соли гузашта Барса Гюндаганро харидорӣ кард. Имрӯз чӣ? Ягон кас шикоят дорад? Не, баръакс ӯ лидери даста шуд. Хави Бернардоро барои он мехоҳад ки ӯ ба рушди бозии ҷавонон кӯмак расонад. Қатори Олмо, Уильямс ва Силва Каталониё ҳамзамон Хави Симонсро дар лист ҷой додаанд. Ба навиштаи Мундо Депортива Барселона дар фикри баргардонидани Симонс аст ва худи футболбоз низ орзуи бозгашт ба хонаашро дорад. Дар шартномаи Хави бо Барселона нуқтае ҳаст ки ба кадом дастае ки хоҳад боз иҷора рафта метавонад. Агенти футболбоз бо президенти ПСЖ вохӯрӣ карда бояд ӯро розӣ кунонад ки ба иҷора рафтан ба Барселона монеа нашаванд. Барои хариди пурра нилнориҳо шонсе надоранд, чун парижиҳо на кам аз 100 миллион евро талаб мекунанд. Хави метавонад ҳам дар марказ ва ҳам дар канорҳо бозӣ кунад ва илова бар ин нархи гарон надорад. Луис Энрике ҳама корро мекунад то Симонс дар даста боқӣ монад, чун баъди рафтани Мбаппе маҳз ӯ ояндаи даста дониста мешавад. Аммо чизе ки дар шартнома омадааст, онро ба зурӣ иваз карда намешавад. Мебинем ки ояндаи ин таланти ҷавон чӣ мешавад. Ба ҳамин тавон дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.